салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. салом тамошобинони канали Тоқи ТВ. мавзӯи имрӯзаи мо оиди нави KMC. Як моҳи охир қариб дар тамоми каналҳои тоҷике ки бареб алоқамандӣ доранд, гапу чапи нави KMC буд. Лекин мо на танҳо дар дигар каналҳо, ҳатто дар канали нави KMC ягон видео ё ки ягон трек набаромадай. Гуфти гапҳо моҳи июл нави KMC моҳи борин хапай. Ё мумкин дидай ки зидди нигеро шоневу шонча баромад дора хап кадай. گویا ما لیریکو نمیتونم آنتر خونده اگر مخاندره بخونم شما مگروه نموده дар ҳақиқат реперҳои тоҷик тонистанд ки бори дигар диққати аудиторияи репа ҷалб кунанд. Гапу корое ки имсол дар реп шид охирон бор вақтҳои батли Step Power Rider буд ки ҳама оиди батли ҳамин ду нафар гап мезаданд. 6-1 агар ҳисоб накунем. Степа гӯшка. Ма ва ту батл доштем. Пешаи батл мо гуфтем ки мо нуқта мемонем, ҳамин гапчапа мекишем. Неки ту бо хести дар трекет ҳарчи гуфтӣ, номи маро гирифтӣ. баъди 9 моҳ шуд ба сар зад. 9 моҳ пас ҳам удари ма кома бедорид кард. Агар мехоҳед дар шодтон 30 сомон кор кунед, дар ссилкаи зери видео буда медурем, регистратсия мекунем, записи экрана карда дар ҳамин рақамҳо равон мекунем. Ай худат боварӣ дорӣ, беҳтарин шансҳоро барои ту паримаш метиҳам. Ҳозир боша гапу чапи батли нави KMC. Любой батле ки пешакӣ гапу чапаш хеста буд, батли ба маза шуда буд. И батли 6-1 нави кам ҳамин хел шудест. Фикр мекунем бачаҳако як батли аҷоиб пешкаш мекунанд. Агар ки шава. Шахер нави ка гуфт ки пешаи батл видео ответи бисёр накарда, сразу рӯзи батла гап занд. мухлисои ту да батл дар курай, мухлисои реп да батл дар курай, мухлисои мо да батл дар курай. 15 та видео пешаи батл дар кор нестай. Рӯз шамоян ки мо номро инҷа да мондагим. Инам номро даврашад сака биё. Нави KMC боша видео неву як трек, яъне дис тайёр кард барои хезе 2020. رپی ما مشابه با گوشی کم بغل پای جا شما مجبوری بردستن رپ تونال پای جا شما سخت نم نمیگم شما رسست و ششت سگ ما تیارم شما قطی بزنم 6-1 با استاد که اولاد رتنوی نام رایدر حرمتی شما ایده کس بود بارون رایدر. баъди треки нави KMC дар канали хезе 2020 шахерам як дис ба клипш пешниҳоди мухлисои хезе кард. да бисёр медонистам гапа коришон эмсира леки мо интихоб накардем номардира имрӯз бо ралика фикри газидан дорӣ бароят тексте ки хонда миллион зад чанд хашид гӯё ки ютуба назорат дорӣ да ёдат биёр агане меҳнати хезе ютуба чо кард. ин мужико ки дар трекошон ин хел жостки бошанд, значит агар ки батл кунанд батли топ мешава. Не ки миҷа бо як гапе ки оё батл мешава. барои чӣ савол ба миён омад, чунки рӯзҳои охир нави KMC баъди дар шахр ответ додан тамоман хапай. Мумкин нави KMC барои батл кардан бо ҷонон тайёрӣ дидест ё мумкин ки тишина кардестан батла. Чунки вақте канали ҷононам тафтиш кардем, камтарак тишина буд, яъне 5 рӯз ягон видео набуд. ин фикро мора ором намонд ва барои тамошобинони канали Тоқи ТВ мо ба нави KMC занг задем то ин ки аз худи ӯ оиди ин саволҳо пурсон шавем. салом алайкум. созӣ акан амрӯз корот хубанд? мешава алҳамдулилла. куҷодай? тенҷи созӣ охе? яду новости фаҳмидим бароям занг дадам акан. дар канала 5-6 рӯз шуд тишинаи гапгапа ки батл хад ҷонону меша роста? نمیشود چی کرده سکره گفت کردم اونش در دورم اصلا دیگه لوب داود باید این همه مامه پاسمش لوب داود این ایوز اومده دیگه رویش همه پاسم باطلانی قرار باستیم پرگم جاب مزانیم حتمی نشده یا؟ نیست کی ندا همه یوتیوب یاده جو دیدم با مکسیمی ندا دیخدم اگر بیایدی یا батл значит они қай 100% низаҳам ба? о 100% дошта чама чӣ будам алчёршим қатъи хеза 2020 ҳамеша ё ки уж падартаса او بیشتری سایوار وقتی ما اگه اون کل نیاتی زد میزنی مگویی از تصمیم ما نیست
майли акай наврӯз худованд нигаҳбонат барори кор. مالا چه جان умедворем ки нави кемсӣ ва ҷонон батлшонам мегзаронанд ва барои мухлисои реп як чизи нав пешкаш мекунанд. бисёри одамон мегӯянд ки ин батл барои нави кемсӣ зарар дорад. ба ин гап зид баромадан наметавонем, чунки дар ҳақиқат духтар суханҳояш сахттар мерасад. албатта ки аз ин корҳо нави кемсӣ хабардор аст ва шояд ки ягон нақшае дошта бошад. ҳоло ба мо маълум нест. агар батл бо ҷонон баргузор гардад, мо гуфта метавонем ки вероятности шудани батл бо хезе 20-20 гдета 70-80% мешавад. агар ки батл бо ҷонон нашава, яъне батли 6-1, бори дига мухлисои репа завадид мекунад ки як қопча коммент кунанд, блогеро бошанд як қопча барнома қатъи таъна кунанд. зиндаву сарбаланд бошед. ба ҳама ин нафарон бачаҳои хезе 20-20 нави кемсӣ ва ҷонон пешравӣ хоҳонем. умедворем ки баҳри мухлисони реп чизҳои нав ба наву хубтар пешкаш мекунанд. оиди батли 6-1 шумо чӣ фикр доред? дар комментария нависед. лайк монда ба канали мо обуна шавед то ин ки аз барномаҳои мо бехабар набошед. то барномаи оянда.